бовар кунед, агар намедонам чӣ қадар забон кати шумо дар расонам чӣ қадар душворае. Мефурам ҳамара дастгирӣ кунам, ҳамара як каса намефурам бимонам. Вақте мебинам як модари тоҷика, як бародари тоҷика, як хоҳари тоҷика фиреб мекунанд, дилу ҷигарам месӯзад. нохудам тоқат зурум намерасад. Иша барор, дигарша барор, иша габза, дигарша габза, уже нагрузка калонай бародаро. роҳи ҳалли масъала ҳастае. Мо насиб рӯзои наздик видео мекунем, дар ин масъала мефаҳмонем, мерасонем ки чӣ хел мо сумои худмонро бигирем, чӣ хел кунем моро фиреб накунанд, мисол худмонро зашишат карда битонем. як чиро мехоҳам дар шумо бирасонам пака. вақте шумо дар интернет мебинед, мисол мутаассифона як хелора ма дар назар дорам, як хел бо ном тоҷикое ки ай тоҷик будан истифода мебаранд, ай намоз, ай ислом, ҳозир бо ёд гирифтагиянд дигар миллатҳо, дигар сагое ки медонанд мардуми тоҷик зудбоварай, тоҷикҳо да мечаспанд, бо дигаро катиёшон видео мекунанду баъд ва ё ай ислом гап мезананд, тоқӣ мемонанд, риша мемонанду гирди чилига ҳамара тов метиҳанд фиреб мекунанд. барои ҳамин илтимос сахт эҳтиёт бошед дар ҳамин масъалаҳо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мо ай тарафи Адинцова баромадем. Ай горки ду ай хонаи дудармон Қобилҷон, Аллоҳ ҷоша ҷаннатул фирдавс гардона. Бо амрӯи модарҷон хела суҳбат кардем, ҳамдардӣ кардем. хела инсони хуб, холаош, тағоёша дидем. ҳазор раҳмат ба бародаро, ҳазор раҳмат ба падаро, ба акаҳо, ба додарое ки омаданд дар ҳамуҷа буданд, дастгирӣ карданд. То ҳозирам ҳамуҷаанд дастгирӣ кардесиянд, сахт миннатдор ҳастем. Ай тамоми халқи тоҷик, ай бародарое ки комментария карден, акаҳое ки зан заден, бародарое ки навистен, ай тамоми халқи тоҷик, ай номи ҳама ман ба модара ҳамдардира расондум, оби дида кардан, миннатдорира баён кардан. ҳазор раҳмат ки ҳастен, дастгирӣ мекунен. як хоҳиши калон кардан ки тамоми картаҳо, тамоми зуборое ки ҳастай ҳамара удалит кунен, дар кор нест, уже тема маҳкам шид. як чи дигарам мехоҳам бирасонам, камтар эмоция даем. илтимос шумо дуруст фаҳмед бародаро, ман мефаҳмам дарду алам, мо дар сари қаҳр, мисол дар ғазаб обращение нарден, ҳаму чиза грамотно накунен, як хеле кунен ки фоидааш расад, зарар не. рӯи хотири модарон, рӯи хотири хоҳарон, рӯи хотири падарону дигар фарзандон илтимоси зиёд хутона биқапен. насиб кардагӣ бошад, агар намбарем зинда бошем, уже пагада видео ба забони русӣ ҳам мебироям, мо обращение мисол кормона мекунем. як бори дигар ҳазор раҳмат ба ҳар яки шумо ки дастгирӣ карден, ҳар яки шумо ки комментария мекунед, ҳар яки шумо ки мисол суму дигару дигар аккои ки омаден, як бори дигар ҳазор раҳмат. як бори дигар дар провокатсия нарен бародаро, провокатсия да нарен. а то что касается ки и бадбахти ҳароме ки и кора кард, манам эмоция даем, бахшиши зиёд, ман сухан кати расондан наметонам. мо умедворем ки тибқи қонуни Российской Федерация ҷазоша метиҳанд. мо умедворем ки мо ҳаракат мекунем ки ҷазоша по всей строгости закон битиҳанд. мисли пацани чеченсе ки 15 сола буд ё 14 сола буд, агар хато накунам, просто хест як каса зашишат карда, ҷанг кард, чанд сол шинондан. мо иҷа мебинем ки ира чанд сол мешинонанд. мо бо ба забони русӣ видео кардан мерасонем. ман боз мегӯм, дар эмоцияву дар провокатсияу дигар чизо нарен. видео кардем, видеотона грамотно кунену фикри ояндаи миллат, фикри ояндаи мардум кунен. яъне грамотно кунен. дар кор нест тамоми халқу ё ки ягон чиза мо мисол вай карданда. як хеле кардан дар корай, ай ҳаму чиз фоида биёраду фикри ақидашон нисбати миллат, нисбати халқи тоҷик иваз шаваду одаму одамгарӣ бошад. ҳазор раҳмат барои фаҳмидантон, ҳазор раҳмат барои тамошо кардантон. саломат бошед. ассалому алайкум.